президенти қирғизистон Сооронбой Жээнбеков тасмими гурӯҳи вакилони мардумӣ дар бораи таъйини Содир Ҷапаров ба мақоми сарвазири Қирғизистонро рад кард. Ҷапаров ҳафтаи гузашта дар авҷи ошӯбҳои мухолифин ки боиси барканории ҳукумати Қирғизистон гардиданд, аз зиндон раҳо шуда буд. дафтари матбуотии президенти Қирғизистон мегӯяд, ҳангоми интихоби Ҷапаров кворум, яъне аксари вакилони мардумӣ ҳузур надоштанд. бар илова, сар аз 5 октябр баробари эълони натиҷаҳои интихоботи парламентии як рӯзи пеш, ҳазорҳо нафар ба нишони эътироз ба майдонҳои Бишкек баромада, кишвар дар ҳоли бесуботӣ қарор дошт. баъзе вакилони мардумӣ ва фаъолони сиёсӣ пешбарии номзадии Ҷапаровро зери суол гузошта буданд. рӯзи 13 октябр вакилони мардумӣ Қанатбек Исоевро раиси парламент, Ҷогорку Кенеш интихоб карданд. ҷои ёдоварист, ки дар рафти эътирозҳо раиси пештараи парламенти Қирғизистон Достон Ҷумабеков ба истеъфо рафт ва гурӯҳи вакилон Миктибек Абилдаевро ба мақоми раиси Ҷогорку Кенеш интихоб карда буданд, вале номбурда 10 октябр вазифаро канор гузошт. дар ин байн сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Бишкек аз иқдомҳои президент Ҷиёнбеков дастгирӣ намуда иброз дошт, ки гурӯҳҳои муназзами ҷиноӣ демократияи Қирғизистонро бо таҳдид рӯбарӯ мекунанд.